ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон якшанбе бозори Ишбексаттаров Гаравти Ҷиликул навор кардем гоҳҳои гусоладор бо қачаҳо бихоб барои бастан, молҳои майда, хушхораи фарбе навор кардагем. Бародаро, видеоро пурра тамошо кунед. барои пешрафти канал яктаи лайк мо видеоро сар кардем. иншоалло бародаро ягон соат пас бозори Қумсангирам мебурояд. интизор шавед, аз шумо фақат дастгирӣ метавонем ки гов харидорӣ кунем. говои гарантини гов ҳамаш бо саволу ҷавоб шавад. бародаро, на канали Чорво ТВ силкаша дар комментария закрепит карда мемонем. бародаро, бидроен тамошо кунед. кадом гови маъқул шид бародаро харидорӣ кунед. говош ҳамаш говои гарантиния, говои шведу, говои пародни зур мепартояд. бародаро, ба диққати ҳамватаноне ки дар хонаашон заборҳои хушру заборҳои замонавӣ монданӣ дили ният доранд, бародаро, пешниҳод мекунем еврозабор истеҳсоли ватанӣ. бародаро, зиёда аз 70 намуд гул қатъи мебурояд. суратоша парафта метавонед через WhatsApp муроҷиат кунем. бародаро, кадомаш маъқул шид заказ мекунед, залогша мепартоен. доставкаш, установкаш ҳамаи намудаш ҳаст. шумо фақат заказ кунем, маслиҳат кунем. бародаро, суроғаи мо вилояти Хатлон, ноҳияи Ҷиликул, Дӯстӣ, хоҷагии Ишбексаттаров, ориентир пушти заправкаи Баҳороил. бародаро, рақамое ки дар рӯи экран мебинед WhatsApp ҳаст, телефоншам кор мекунад. маълумоти пурра дар бораи еврозабор гирифтанӣ бошед, якта навор кардагем дар бораи еврозабор. силкаша дар комментария мемонем. бародаро, бидроен тамошо кунед, маслиҳат кунед, заказ кунед. бародаро, сар кардем аз молҳои савдошудагӣ. гови гусоладор, гусолаш буқача саҳар бега 5-6 литр шир дорад. ҳози баракаши 10,000 сомонӣ савдо шид. бародаро, даҳним савдо шид. бародаро, молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул, Ишбексаттаров Гаравтӣ. бародаро, гови гусоладор саҳар бега 6-7 литр шир дорад. нарша 14,000 мега муомила дорад. гусолаш нарай модай? модай. бародаро, гусолаш мана чочо. накади гов. гови фарбия, гови навзои бародаро. бозор чанд кадака? бозор 11,000 тон. 11,000 бозор наркадаст. бародаро, бародаро, як гови гусоладори бузбалаи калон савдо шудааст. 15,000 мега муомила дорад. гусолаш хуноҷин саҳар бега 7-8 литр шир дорад. мега ҳозир 12,000 кардааст. дагӣ нест. бародаро, 12,000 додагӣ нест. бародаро, бародаро, гуноҷини ёши фарбе савдо шид 7500 сомонӣ. гуноҷини тайёра барои гӯшта, барои молкунӣ авана пародаш бад нест. ҳафтним ҳазор савдо шида. бародаро, ина бародаро, гови гусоладор, гови ала нархи 16,000. гусолаш мода. ина гардиёш гусолаш мода. бародаро, саҳар бега 10 шир гуфтестай. нархи 16,000 муомила дорад. бозор чанд кадака? бозор 12,5. 12,5 бозор карда. то 13 ракам. 12,5 то 13 ра. дигимзой мега 10 литр шир. 16,000 муомила, 12,5 то 13 ра бозор кард мега. гусолаш модай. ина дандонош.
Çocuk baş bir ay pas yapıyor. Чучуша тамошо кунем. Иго. Бародаро гови гусуладор. Гусулаш нарай мода. Мода бародар. Гусулаш саҳар бига 5-6 то 7 литра шир метавон мега. Нақша 14000 муомила дорад. Мана чучуш бародар. Ина саҳар зоида будааст. Ноли нофрош ҳалтидаги нест бародаро. Бозор чанд кадака? Накадака. Бозор оли нархи аниқ накардааст бародаро. Ишам вақтай. Я бародаро гови буз балаи якум гусолаш мода 12000 мега муомила дора шир қариб ки надора бародаро 2 литр 3 литр шир доштааст ба ҳами бузбалагиш 2-3 литр шир доштааст ай чучушам маълум бародаро гусолаш неки нав дуруза шуда оли нохош ҳалтидаги нест 2 литр 3 литр шир дора мега 12000 нархаш савдо мешава ҳозир нарх кардеста харидоро 10000 кардеста бародаро 10000 кардеста додаги нест мезирашта гусолаш мода ҳай бародаро гови гусоладори буз баланд ё чорум ё панҷум гусолаша яша хуш маълумат бародаро нақша 15000 мега қатия ғуноҷини калониша ғуноҷини калониш шай шириш бародаро кам айнеки ғуноҷиниш калон шидагай яко остоста шир меброя ина гусолаш бародаро гусолашам хеле калон шидагай бозор қариб ки 12000 кардааст қариб 12 то 12400 12300 кардааст бародаро нархи қачои ёш қачои майда 4,5 муомила дора нави айнанги калон 5000 дуташ 4,5 муомила дора бародаро наи лаванги шуруда шун неч қилdi aka qaysi narxi 42 ana har dusha 4200 kardaaст бародаро наи дуташа надудааст оли бародаро ина қа барои бастан қаи майдатар 6000 муомила дора 52-53 бозор кардаиста бародаро бачаи сиях бародаро якта буқаи фасон савдо шидаиста буқа барои бастан ба оянда 300 сум мондагиай инаи буқаи бародаро 6500 гуфтеста соҳибаш ҷои пулгириша 6300 харидор кардаиста 300 сум мондагиай ба оянда бародаро боз як буқаи дига савдо шид буқаи миёна айда не калон не майда барои бастан созай бародаро шам қарби якай 7500 савдо шид бародаро на гарданошо тамошо кунем гардани зур дорад 7500 савдо шид бародаро ай гардандори сияи хушрӯ айда ина бародаро қачаи нав омад қачаи деҳқони ай деҳқонай оли бозорам дуромадагӣ нест 6000 гуфтасудагия муомила дора ҳозир бозор нархам накардааст бародаро дурун дуромадагӣ нест оли 6000 муомила бародаро буқо барои бастан 7000 мега 7000 бародаро бозор ай 6000 то 63 кардаиста ҳар душам наиш думуш калта буда сияш зардаш бо стувонч ғавстар созад нарухо ай пеш бо
Barодаро ина бухай ала. Бухай чорни пёстра, ина пахмиша тамошо кунед. 17000 кардеста, буха нормальный фарбе шидагидас. Тамошо кунед. 17000 кардеста, дудаги нест, бетарвузо. Бародаро буқача савдо шид. Буқачаи калон мешидагия иншолло 5300 савдо шидааст. Нушош калон калони зурай. Қафошам созай 450. Бародаро буқа барои бастан савдо шидааст. 7450 сомон, 7450 сомони савдо шудааст. Ҳозир сум 600 дорам бародаро. Пахмиша тамошо кунед. Бародаро калонтарин хушхори бозор ҳаро дора бинед. Лимузина дарвозиш тамошо кунед. Инбара тамошо кунед. Нақша 5500 мега муомила дорад бародаро. Нав дандони 5-ра бироварда 5 сола мешавад. Ай 4000 то 4.5 бозор кардеста мега озирашта надодааст бародаро. Хушхорам хушхорҷон. Бародаро гӯсфандои барғадор. Гӯсфандои барғадор 4 будааст. Неҷа 2-3 савдо шудагиай. Ичида савдо бугам булар? Игир моштан 2390 ҳар. Икта савдо бугана? Иктама? Ишта. 3 савдо шудааст бародаро. 2300 иноша 2500 мега бо муомила дорад. Нархи иноша метия бародаро. Айда арзон ҳам метавонем бигирем. Бо зависит ай сини соли худи гӯсфанд. Бародаро нархи хушхорои фарбе калон килобаркаш ҷувойвес 36-37 савдо шудааст. Ҳаминҳоро 36 кардест таваҷҷӯҳ бародаро. ҷувойвесра. Нақша амик фаҳмидем 36 харидор кардаиста буда 37 соҳибиш гуфта ҷувойвес килобаркаш.